ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та дига мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем, мошиное ки через имо WhatsApp ба мо равон карда ки мошинаи бе пасрени ки ҳамаш баҳри шумо омода шудаанд ки дӯстони азиз баҳри шумо ҳамаша ҳозир пешкаш карда фаҳмода метиҳем. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависем ки ба шумо чӣ хел мошинаҳо дар корем. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагии шуморо ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомони 20 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад бубинед, видеонавори моро дар имо WhatsAppтон падиса кунед. Бошад навора сайр мекунем то охираш тамошо кунед. Рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза. Якум мошин аст дӯстони азиз, мошини Cherry Amulet ҳамихе ном дорад ки соли бароишаш 2007 сола ки мошини китайст, яъне ки мошини хитоие ки мошини беҳтаре ки запчастош дар Тоҷикистон ҳаст мегӯям. Соли бароишаш 2007 сола ки сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 та балони 60%, электропакет, обогрев сидени, кондиционер, газ бензин 100% кор мекунад. ҳуҷҷатош мега нав пӯшидаги, задагӣ пӯшидаги умуман надорад ки мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. хоб, рақамошон дар поини видео аст ки метавонед бештар маълумот чакед. дӯстони азиз, мошин 1.6 инжектор ки бе ягон камбудӣ, ҳамаш 100% тозаи салонаш кадоме ки мегирам беҳтарин пушаймон намешавад. рақамошон дар поини видео марҳамат занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ аст дӯстон, чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем. BMW 3 серияс аст ки состояни беҳтаринаш, яъне ки дасти қариб як одам нагаштагиа. хоб, соли бароишаш 1998 солае ки сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ техники қарор дорад. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, 1 сола ҳуҷҷат, магнитофон, самбуфер, ҳамин хелчиро ки салон тоза, яъне ки свети радной серебристи. айни ҳол қарор дорад. мошин дар ноҳияи шаҳри нав, яъне ки дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. нархаш 20000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем. мега вариантҳои алиш, ягон Opel боша алиш мекунем, мега хай бо маслиҳат мекунем. рақамошон дар видео аст ки мисол рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россияшон дӯстон имо ҳам доранд. метавонед ки бештар маълумотҳои пурраш аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш бошад 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ техники қарор дорад. мошин мега ҳамаҷош 100% бе ягон камбуда, балони миёна, диска, айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки нархи ахиронша мега дига арзон намешавад. хай кадоми шумо агар ягон маълумотча хоҳед, рақамошо дар поини видеое ки метавонед бештар маълумотча аз худашон гиред. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дорем, бардони азиз, метавонед ки дар номераи имо ба васаи мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. видеонавори моро падиса кунед ва чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментариё нависед. мо албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1992 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ техники қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои хурҷат, 4 та балони 60%, свети радной сафед, мошин дар ҳолати кория мега қарор дорад. айни ҳол қарор дорад. дар ноҳияи Фархор фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила ва савдо ҳам мешавад мега соҳибшон. рақамошон дар поини видео аст. мошин арзони бада, кадомтон агар харидор бошед метавонед бештар маълумоташа аз ҳамин рақамҳои худшон гиред. хоҳиш мекунем дӯстон ки ҳамин меҳнатҳои моро дариқ дорем ва лайкотон намонед. видеонавори моро дар имо WhatsAppтон падиса кунед. албатта ки дастгирии шуморо мо қадрдонӣ мекунем. мошини навбатии мо дӯстон аст Mercedes-Benz C-класс ки соли бароишаш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литр, коробкаш автомат, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад.
мошин 4 та дискаҳои худаш 4 та баллонои яъне ки 80% састяни соза мега хаяду меличовка кор дорад ки хайхча ба телефон мефаҳмон мега соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунад мега соҳибшон ки салоншам тоза ҳай. рақамошон дар поини видео аст ки метавонед бештари маълумотош аз худашон гирифт. вариантҳои алиш ҳам аст ки нагуфтанд ки бо чӣ алиш мекунанд. рақамошон кор мекунад фақат одамони харидор занг зана мега соҳибшон марҳамат барои одамони харидор метавонед маълумотша гиред. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстон ки запорожец хеле шумо хоҳиш мекардем. заз 968 солуш 1990 солае ки сӯзишвориш бензини холия абиё моторош 1.4 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та баллони нав яъне ки мошина краскаи нав кардагиан ва ай тарпеда то дурунои салон яъне ки паталук амара кожини салони сирх мега кардаги мошина полни худ айсар барои худам тайёр карда мега ки хай сундар кора ба ҳамин хотир фурӯшида мондиям. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунанд. рақамошон дар поини видео аст ки адо бардорам хали мошино пурсида нашмуда вариантҳои хуб мошин беҳад бад арзон ҳам расходош ҳамаша кадаги ҳастанд ки метавонед савдо када харед. рақамошон дар поини видео аст дӯстон азиз марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. ҳафта мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз ки мошини мусофиркаша яъне ки мошини хундаи старис чихеле шумо хоҳиш мекардани соли барои шуш 2000 солае ки сӯзишвориш бензин газ мега соҳибшон абиё моторош 2 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ҳамаи линияи тарафҳои Душанбе аст ки 4 та баллони нав 4 та диска нашуд танировкаву ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестанд. салон тоза мошина мегирем кор мекунад мега соҳибшон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. рақамошо дар поини видео аст ки метавонед бештар маълумотша гиред. савдо дар пеши капот гуфтагига беҳуда мисол яъне ки ғам накия фақат одамони харидор занг зана бештар маълумотша мефаҳманд марама. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. 8 мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Mercedes Benz C-класс ки соли барои шуш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторош 1.8 литр коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та диска 4 та баллони нав мошина мега ай вагони гирифте мега мошин як даст гаштагия мега ки фақат ами дар Тоҷикистон дасти ами акада мега беғарз ама ягон кас мисол чӣ кардаги неста фақат хичон айкадагиан як даст гаштагия бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега ки састяниш беҳтарин ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад. рақамошон аст ки метавонед бештар маълумотошро аз худашон гирен. шумо агар амхали мошинаи фурӯшӣ доред ёки мошинаи майда калон боркаш ёки хона замин квартира чизе ки барои реклама дорем дӯстон дар номераи имо ба ҳасаб рӯй кунем мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. 9 мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки дӯстдорини ваз 2109 ҳаста ки соли барои шуш 1990 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторош 1.6 литр аст коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега састяниш беҳтарина бе ягон камбудӣ 4 та баллони миёна дискаҳои худаш хадавоишам як миёна аст ки салоншам тоза ҳай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки боз хай кадоми харидори аниқ боша қайтишон муомила мекунанд. рақамошон дар поини видео аст ки дӯстоне ки ҳама хел мошин пурсида буданд нишмуда вариантҳои хуб мошин арзон аст метавонед бештар маълумотошро аз ҳамин рақамошон гиред. марҳамат занг занед мо боша навори мо давом медем лайкута намонед ва видео навори моро падлиса кунед. марҳамат барои дастгириётон. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. 10 мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон азиз як дига аст ки Mercedes Benz C-класс ки CHK соли барои шуш 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторош 1.8 литри простой аст коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та баллони 80%, 4 та диска, салон тоза, родной краска, бе ягон камбуда, хадавоишам аст ки бештар маълумотошон аз худашон.
айни ҳол қарор дорад мошин дар пойтахт дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ ки бо савдо ва муомилаи хуба мекунем мега срочно сум дар кора ки ба ҳамин хотир мошина мега соҳибшон фурӯш намонда. рақамошон ҳаста ки метавонед занг зада қатъи муомила карда мошина арзон карда харед сайёре ки саститари мошин беҳтарин дӯстон аст бе ягон камбудӣ. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. хоб 11 мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Toyota Corolla аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекарден соли барои 2007 солае ки 34 бензини холия объем мотораш 1.8 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони нав 4 та диска кондитсионер свети раднои сафед ҳамин хел чизо дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри Бохта дар Қорғонтепа фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега кадоме ки наличи сум мехар аз 55,000 сомон боз арзон поён мекунем мега вариантҳои алишам дорад. ягон мошине ки айда қиматтар болотар боша мега болоиш пул метиҳем алиш мекунем. агар шумо ягон мошини созтар қиматтар дошта бошед аями нархҳои мошин метавонед ки қатъиян мака алиш карда мисол вариантҳои худтона пешниҳод кунем. рақамошон дар поёни видео бештар маълумотошон аз ҳамин рақамҳо гирифта метавонед. марҳамат, занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки Mercedes-Benz C-класса ки объёми элеганс соли барои шуш 2000 солае ки 34 бензин газ дорад кор мекунад объём мотораш 1.8 литра коробкаш автоматай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировкаш мега бурчидагӣ аст. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи декабра қариб ҳастай. хоб яъне ки то моҳи январ гуфтага соҳибшон 4 та балони нав 4 та диска кондитсионер электропакет задни камера газ бензин ҳамаш кор мекунад. яъне коробкаш автомат мошин ягон ҷош задагии пӯшидагии варид умуман надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 58,900 сомонӣ ки бо камтари дига муомила мекунем мега бисёри бад арзон намешавад камтар муомила дорад. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумотша гиред. фақат одамони конкретне ки харидор боша мега ва ё занг зана бештар маълумотша ва арзон карда метиҳем гуфтагаи соҳибшон. марҳамат дӯстон, мошин тоза аст айдаст натиҳен агар харидор боша метавонед муомила карда гирен. ин буд 12 мошини фурӯшидашон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.